ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба видеои мо. ҳозир мувофиқи хоҳиши бисёре аз анами подписчикҳо ки дар бораи новинкаҳои паплини вишивкадор пурсон шуда буданд, марҳамат беҳад материалҳои хушрӯш то болорам хе вишивка дора ва гулошон 3D бинед, гулошон зинда ва чӣ тавре ки навдидед нархаш навистагӣ буд. Анамихе нарх анаози бошад дигар намудошам нишон метиҳам ва ёям айни замон хушрӯ харида истоданд ва умедворам ки писанди шумо низ мегардад. Бардови ва анамин кабуд дора 290 сомон. Вишивкашон вишивкаи тоза, хучону паплиношам паплини беҳад хушрӯ. Нархаш 290 сомон. Ёдовар мешавам ки ин нархҳое ки айни замон ма барои шумо пешниҳод карда истодам, ин нархҳои донашай. А касоне ки мехоҳанд оптом харидорӣ кардан, пас нависед, албатта ки бо арзон мешава. Як чиз дигар ки ин видеоро ман аз корвон тарафи пажарка 1 дарвоза ва 2 ряд ба навор гирифтагӣ ҳастам. биёед бинед, беҳад паплинои хушрӯ дора. Набинед масалан 270 сум. ҳозир то охири видеоро тамошо кунед. Вишивкадорои фасони 170 сумаро ба навор гирифтагӣ ҳастам. Метавонед ки дархост кунед, равон мекунем. ина марҳамат, ино ҳамаш новинкаянд. гулошон вишивказадагиёра рангошонам хушрӯ ва хичонам материалошон материалҳои сифати хубанд. 280 сомоноша бинед. аҷоиб фасон лавдоманишонам ваяй тури хушрӯви ғавсай. марҳамат ранго се ранг дора. оз дигар намудошам нишон метиҳам ва дар охири видео инчунин материалҳои ҳарира пурсон шудагӣ буданд ки ҳарироро ба навор гиред. ма ба навор гирифтагӣ ҳастам. то охири видеоро тамошо кунед ва мебинед ки чӣ хел материали ҳарир аз чанд сум сар мешава ва чанд сум фурӯхта мешава. метавонед тамошо карда интихоб кунед. инчунин ҷада ҳаст лавдоманиҳои янамхел аз ин ҳозир буд гулои 3D то охирша. ай боша фақат лави доманаш дора вишивка тамом инаи моделаш. бо ҳаст аз ана ин намудо. паплини ламиражиян ёш. набине блеск дора. паплини хубаям. 230 сомон як либосаш. ҳамин нархҳое ки ман айни замон барои шумо пешниҳод карда истодам, ино нархҳои 3 метрша дар назар дорум. ана ин новинкаҳоям аҷоиб хушрӯ, кабуту бардови ва серию дигар. як либосвориш 190 сомон. нархи донаш. агар хоҳишманд бошед, харидор бошед, метавонед ки бо нависед, бо вай мекунем. барои оптом арзон мекунам. ана ин намудо ҳастай 200 сомонӣ. инам нархи донашай. лавдомани сурхш аҷоиб хушрӯ метова. ай паплиное ки айни замон ман нишон дода истам, ана ин аллакай дигар дуконай. ин тарафи нолевой дарвоза 2 рядай. иҷада медонед аз 170 сомон сар мешавад то 200 сума паплинош. паплинои хуб, вишивкаҳои нав. агар дархост кардан хоҳед, марҳамат нависед. агар хоҳед хитон омада аз наздик бобинед, муқоиса кунед ки ҷои арзонтарай ва сипас харидорӣ намоед. анами паплиное ки айни замон дида истодаед, ҳамашон нархошон анамин аз 170 то 200 сомонай. ҳозир ваё ҳастай атлас нусхаҳо ҳастай. ваёрам нишон метиҳам. инчунин сиёҳҳо ҳастай. сиёҳҳое ки вишивкаш беҳад зиёдай, заминшон сиёҳ. онорам нишон метиҳам. бинед шояд ки барои шумо писанд меояд. ино бошад новинкаянд. рангошон хеле зиёдай. интихоби васеи ранго дора. азбаски ки бори навай. инчунин ҳаст дар иҷаам хе поповзадагиҳо нархошон 100 хато накунам 180 сомон. анамун кругли буд ку попован ино вишивка нею поповзадагиай. бо ҳаст аз ана ин намуд. вайш 190 буд ба фикрам.
аз ана ино омадагӣ ҳаст. Инам ҳам хеле нархш 190. санги зиёди хушрӯш. ҳаминоям сифат доранд дӯстони азиз, чанд сор доранд. ҳангоме ки бозор мебиёед як бор муқоиса карда худтон аз наздик бинед ва чанд ҷора бинед. агар кадомиш ки мисол сифаташ хуб боша, нархаш нағз боша барои шумо, сипас метавонед ки харидорӣ намоед. марҳамат. ино боша дӯстони азиз, заминошон ваян сиёҳан ҳамаш паплинан. аминора танҳо ки вишивка доранд. намино ҳамаш вишивкаянд. нархҳои инора чӣ хеле ки гуфтам аз 170 то 200 сомонай. и ҳамун дуконе ки ҳозир ваёша дидед, паплиное ки буд ҳамунора дидед. нархи донаша гуфта истодам. касоне ки обтон гирифта мехоҳанд бо арзон мешавад. беҳад нусхаҳои хушрӯви атлас адрас ҳастай. ино хубиш дар инае ки ҳангоми шустан ҳичи намешавад, на рангш мерава, на мисол материал безеб мешава. метавонед ки ба ҳазур гирифта курта дузед, чӣ барои арӯсо хушрӯва ва чӣ барои худи шумо дӯстони азиз. ана ин нусхаҳои майда аҷоиб хушрӯ ане бо ҳаст лавдоманӣ гулмайда. аз инам рангош хеле зиёдай. инам ҳичи намешава. материалаш тамоман мисол на пат мезанава ё на рангш мерава, ҳамхе хушрӯ меиста. ҳозир рангша хостум барои шумо кушода нишон диҳам. то болорам хе чӣ дора, гул дора, гули вишивка. ана ин рангошай 6-7 намуд ранг дора. аз анами намуд дӯстони азиз, ана ино бошад. аз ами гарошкаҳо пурсон шуда буданд ки дар бозор бошад нишон диҳед. марҳамат, ман як ҷода дидам. нархи як либосаш агар хато накунам 70 сомон буд. ҳамин зардаш дигар хеле материалаш дигараш боша паплинан, паплини оддӣ. аз сабабе ки рангош беҳад хушрӯ ҳамин қадар нарх доранд. ана ин ҷа боша бо ҳаст паплинои 70 сомона ва инчунин 60 сомона. ине ки дида истодаед 70 сомонаҳо доинган. марҳамат. дар ҷа боша ана инора ҳарир меган. материали ҳарир нигиндор ҳамашон. нархҳои анами ҳариро аз анамин 70 сомон сар мешава 3 метраш то 100 сомона. ина марҳамат. як бор дига нишон метиҳем рулоноша то ин ки хушрӯтарак бинед. иша боша ма аз анамин тарафи пажарка якум дарвоза якум рияд широки риядай ҳамҷа ба навор гирифтагӣ ҳастам. бо касе дар тоҷикистон ҳастед биёед як бор худтон бинед, нарх наво кунед ва сипас харидорӣ намоед. ҳарир нағзиш дар инае ки мисол ҳичи намеша. ирам гуфтанд ки сабукакай кушод намешава мисол ҳангоми шуштан. ҳамхе рангаш хушрӯ меиста хичам. ино қариб ҳамаш сангдоро мондагиай.